салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад зинда мондан дар шароитҳои ниҳоят душвор. филм дар асоси саргузашти воқеӣ ва боварнокардании шикорчи Хью Гласс ба навор гирифта шудааст ва соли 2015 ҳамчун филми ҳуҷҷатӣ ба намоиш гузошта шуд. Чӣ ба сараш омад, бо чӣ мушкилиҳо рӯбарӯ шуд ва чӣ хел зинда монд, дар давоми навор хоҳед фаҳмид. аз шумо чизе намехоҳем. агар наворҳои мо ба шумо писанд бошад, метавонед лайк монед ва обуна шавед. дар асоси саргузашти воқеӣ ин қисса ва филм дар табиати зебои водии дарёи Миссисури дар соли 1823 оғоз мешавад. Хью Гласс бо дигар гурӯҳи шикорчиён бо роҳбарии Эндрю Генри ба шикори ҳайвонҳо машғул буданд. онҳо ҳайвонҳоро шикор карда, пӯсти онҳоро барои ба фурӯш мондан захира мекарданд. Гласс бо писараш ба шикор банд буданд. ба қароргоҳ қабилаи ҳиндуҳои ваҳшии Арикара ҳуҷум карданд. ҳамаро як мекуштанд. Гласс бо писараш садои тирро шунида ба сӯи қароргоҳ давиданд. онҳо ба муқобили ҳиндуҳо мубориза мекарданд. ҳиндуҳо нафарони зиёдеро куштанд. Гласс бо писараш ва капитану нафарони зиндамонда тавонистанд қисме аз маҳсулотро гирифта ба тарафи қаиқ гурезанд. онҳо тавонистанд худро наҷот бидиҳанд. ҳиндуҳо духтари сарвари қабилаашонро меҷустанд. фикр мекарданд ӯро яке аз ин шикорчиён набудааст. яке аз шикорчиён, Ҷон Фитцҷералд, ба Гласс барои зани ҳиндуӣ доштану писари ҳиндуияш мухолифат мекард. Гласс ба капитан гуфт: бояд давоми роҳро бо ҷангал равем, вагарна моро ҳиндуҳо ёфта нобуд мекунанд. капитан розӣ шуд, зеро Гласс тамоми умрашро дар шикор ва бо ҳиндуҳо гузаронида буд. онҳо ҳама маҳсулотро гирифта ба ҷангал даромаданд. ҷон ба писари Гласс бадбинӣ мекард. ҳук писари Гласс қариб ӯро мекушт, аммо падараш намемонд. Гласс аз гурӯҳ ҷудо шуда хост шикор кунад. Гласс бо хирсбачаҳо дучор шуд. ногаҳон хирси калоне ба ӯ ҳамла кард. хирс ба ӯ чанг зада, ӯро ба ҳар тараф мекашид. Гласс захмӣ шуд ва ҳаракат кардан наметавонист. хирс каме дур рафта боз ҳуҷум кард. Гласс барои дифоъ аз худ ба хирс тир холӣ кард, аммо хирс намурд ва хашмгин шуда ба Гласс чанг мезад. ӯро ба дигар тараф гардонд. хост ӯро аз сараш газида хӯрад, аммо Гласс кордро бароварда хирсро кушт ва ҳарду лағжида ба поён афтиданд ва хирс ба болои Гласс афтид. шикорчиён ӯро ҷустуҷӯ мекарданд. ӯро бо хирс пайдо карданд. хело захмӣ шуда буд. захмҳои ӯро медухтанд. ҷон мегуфт шояд 1 соат ҳам тоб наоварда бимирад. шикорчиён захмиро гирифта ба пеш ҳаракат мекарданд. ба ҷарие рӯбарӯ шуданд. натавонистанд захмиро боло баранд. ҷон ба капитан мегуфт ӯро кушта халос шавем. капитан хост ӯро паронда халос шаванд, аммо натавонист. ба дигарон гуфт: то сиҳат шудан ва ё ҳалок шудани Гласс ки мехоҳад бо ӯ бимонад, ман ӯро пардохт мекунам. фақат Глассро хуб нигоҳ кунад. ҷим, ҳук писари Гласс ва ҷон ки бисёр пулро дӯст медошт, розӣ шуд. капитану дигар нафарон ба пеш ҳаракат мекарданд. ҷон бо Гласс танҳо монданд. ҷон ба ӯ мегуфт: ман туро аз ин ҳолат наҷот медиҳам, то дигаре осеб набинад. мехост қабул кунад, вагарна писарашро мекушад. Гласс бо чашмонаш ишора кард. Гласс ба ҳолате дучор шуда буд ки зинда мондани ӯ ғайриимкон буд. ҷон ӯро буғӣ карда куштанӣ буд. писараш омад ва ба сари ҷон зад. ҷон бархест ва ӯро дар пеши чашми падараш кушт. ҷим барои об рафта буд. омад, ҳукро пурсид. ҷон ба ӯ гуфт: куҷое рафта наомадааст. Гласс мехост вазъиятро гӯяд, аммо гап зада наметавонист. саҳар ӯ фиреб карда гуфт: ҳиндуҳо наздик шудаанд, бояд равем. ҷим розӣ намешуд. ҷон силоҳ ва корди Глассро гирифта мехост равад. ҷим гуфт: ман ӯро партофта намеравам. ба капитан қавл додем ӯро мегуронем. ҷон аз пои Гласс кашида ӯро ба дарони қабри кандааш бурд. ӯро зинда мегуронд. дар охир ҷим ҳам ӯро танҳо монда аз паси ҷон рафт. баъди рафтани онҳо Гласс бо як дасташ бархеста хазида ба назди ҷасади писараш рафт. ҷим фаҳмид ки ҷон ӯро фиреб кард. ҳиндуҳо намеомаданд. ӯ ҳамаашро ба ҷим гуфт. шикорчи Гласс бо ҷасади писараш падруд гуфта хост интиқом гирад.
либосҳои дигарашро гирифта бояд 300 километр мерафт. ӯ хазида ҳаракат мекард. аз дур обро дид, ба назди об рафта хост об нӯшад, аммо гулӯяш сурох буд, наметавонист. гулӯяшро сӯзонд. капитан бо дигарон ҳоло ҳам ҳаракат мекарданд. хело монда шуда буданд. ҷон ва ҷим ҳам ба пеш мерафтанд. глас шабро дар лаби дарё рӯз кард. бисёр гурусна буд. ногаҳон ҳиндуҳо омаданд. ӯ пинҳон мешуд. ҳиндуҳо ӯро диданд, худро ба об раҳо карда наҷот ёфт. аз об баромада дар лаби баҳр гулхан афрӯхт. боз захмҳояш ҷиддӣ шуда буд. дар об сангҳоро ҷамъ карда хост моҳӣ дорад. моҳиро гирифта аз гуруснагӣ зинда ва хом мехӯрд. дар наздикӣ гургҳо бизонҳоро қапида мехӯрданд. глас нигоҳ мекард, кай гургҳо мераванд, то рафта аз гӯшти бизон хӯрад. садое шунавид. рафта дид ки як ҳинду ҳамаро оташ зада аз гӯшти бизон хӯрда истодааст. ба назди ӯ рафт, хост ӯро напаронад ва каме ба ӯ гӯш диҳад. саҳар захмҳои ӯро дид. глас гуфт, ба ман хирс ҳамла кард, ӯро куштам. ҳинду ӯро бо худ бурд. ҷон ва ҷим расиданд. онҳо ба назди капитан рафта гуфтанд ки глас мурд. ӯро гуронидем, писараш гум шуд. капитан ба онҳо пул дод. ҷон гирифт, ҷим не. ӯ аз кори кардааш фикр мекард ва пушаймон шуда буд. тӯфони сахт ва барф борида истода буд. глас бо ҳинду ба ҷангал даромаданд. ҳинду оташ зад ва хаймае сохта гласро табобат мекард. рӯзи дигар глас аз хоб бедор шуд ва роҳ мерафт. ҳиндуро овезон пайдо кард. маълум шуд ки фаронсавиҳо ӯро куштаанд. фаронсавиҳоро дид. ба қароргоҳи онҳо рафта дид ки павака духтари ҳиндуҳо дар дасти фаронсавиҳо будааст. ӯро наҷот дода гурезонд. рӯзи дигар садои ҳиндуҳоро шунида бедор шуд. аспро гирифта гурехт. ҳиндуҳо аз пасаш медавиданд. аз баландие бо асп ба замин афтид. зинда монд. хело захмӣ шуда буд. барои аз сардӣ наҷот ёфтан шиками аспро бурида узвҳои ӯро баровард ва дар даруни асп худро ҷой кард. рӯзи дигар баромада ба ҷустуҷӯи ҷон рафт, то интиқоми писарашро гирад. дар вақти ҳамла бо фаронсавиҳо обдонашро афтонда буд. яке аз фаронсавиҳои зиндамонда ба қароргоҳи шикорчиён омада аз ҳодиса хабар дод. онҳо обдонро дида шинохтанд ва мегуфтанд, ин шояд писари глас бошад. намедонистанд ки ӯ мурдааст. онҳо ба ҷустуҷӯ рафтанд ва гласро пайдо карданд. капитан ба ҷустуҷӯи ҷон омад. ӯ гурехта буд. ӯро пайдо накард. гласро оварданд. капитан ҷимро барои дурӯғи гуфтааш зиндон кард. глас ба захмҳояш нигоҳ накарда хост бо капитан ба ҷустуҷӯи ҷон барояд. онҳо баромаданд. дар наздикии ҷангал онҳо ҷудо шуданд. маълум шуд ки ҷон ҳамин ҷо пинҳон будааст. капитанро паронд. глас садои тирро шунида давида омад. ҷасади капитанро дид. хост барои дастгир кардани ҷон нақшае кашад. ҷасади мурдаи капитанро бо чӯб дар асп рост монд, худашро дар ҷои мурда дар дигар асп. ҷон аз дурие нигоҳ мекард. ҷон аспҳоро дида бо одами дар асп буда тир холӣ кард. ҷасад аз асп афтид. ӯ омад ва глас ӯро паронд, аммо зинда монд ва гурехт. глас аз пасаш рафт. ӯ ба ҷангал даромад. билохир дар лаби дарё ӯро дастгир кард. онҳо меҷангиданд. ҷонро захмӣ кард. ӯро куштанӣ буд. ҷон гуфт, бо куштани ман фарзандат бар намегардад. ҷонро ба об раҳо кард. маълум шуд ки дар поён ҳиндуҳо буданд. онҳо ҷонро аз об гирифта куштанд. ҳиндуҳо аз назди глас омада мегузаштанд. ҳамон духтаре ки глас наҷот дода буд бо онҳо буд. бо сабаби ӯ ба глас чизе накарданд. бо ҳамин филм ба охир расид. хью глас шикорчӣ зинда монд. филми хубе буд ки пешниҳоди шумо кардам ва дар нақшҳои асосии ин филм леонардо ди каприо ва том харди нақш бозидаанд. дар бораи солҳои аввали ҳаёти шикорчӣ хью глас қариб ягон маълумоти боэътимод нигоҳ дошта нашудааст. гумон меравад ки ӯ тақрибан соли 1783 дар филаделфияи пенсилвания дар оилаи муҳоҷири ирландӣ таваллуд шудааст. вай ҳанӯз дар айёми наврасӣ касби баҳрнавардиро шуғли асосӣ интихоб карда, ниҳоят дар ин бобат муваффақияти калон ба даст овард. тақрибан соли 1816 ҳангоми задухурд бо роҳзанҳо глас аз ҷониби капитани машҳур жан лафит асир карда шуд, ки ӯро маҷбур кард яке аз экипажи худ шавад. соли 1818 ба глас муяссар шуд ки аз киштии роҳзан гурезад
вай дар баҳри кушод 2 мил шино карда ба соҳили Техас расид. Бе харита ё таҷҳизот ӯ роҳи шимолро оғоз кард ва дар ниҳоят аз ҷониби ҳиндуҳои Павнӣ асир шуд, ки ӯро ба қабилаи худ қабул карданд ва бо ӯ асосҳои зинда мондан дар биёбонро таълим доданд. пас аз чанд сол дар байни ҳиндуҳо зиндагӣ кард ва ҳатто бо зани ҳиндуӣ издивоҷ кард. Глас дар соли 1821 ба Сент Луис рафт ва дар он ҷо як ҳайати паунӣ барои мулоқот бо намояндагони мақомоти Америко даъват шуд. пас аз анҷоми ин рисолати дипломатӣ, Глас тасмим гирифт дигар ба ҳиндуҳо барнагардад ва дар шаҳр монд. ва чӣ хеле ки гуфта гузаштем, Хью Глас соли 1823 баъди кушта шудани ҳамсараш ҳамроҳи писараш бо гурӯҳи шикорчиён ҳамроҳ шуда чунин ҳодисаҳо ба сараш омад. баъди гирифтани интиқоми худ, баъдтар ӯро дар гарнизони артиши Иёлоти Муттаҳидаи Америка дар Форт Юнион дар наздикии Берлингтон, Дакотаи Шимолӣ ҳамчун шикорчӣ қабул карданд. Глас ҳамроҳ бо 2 шикорчии ҳамкасбаш дар ҳамлаи ҳиндуҳои Арикара дар наздикии дарёи Йеллоустон дар аввали баҳори соли 1833 кушта шуд. агар филм ва наворҳои мо ба шумо писанд бошад ва мехоҳед чунин наворҳо зиёд шаванд, пас метавонед лайк монед ва обуна шавед. нафароне ки мехоҳанд филмро ва пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода шудааст. ба силкаи дар описания буда ва ба комментария даромада силкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр, то наворҳои баъдӣ.